самбусаи ба урди гандумӣ ва бо кадду қариб ки месӯзондумша ами дуташ камтар сухтиян ами духовкамон як тарафш месӯзонам. Свай чӣ мегӯям самбусаи полезный бигем ба кадду ба урди гандумӣ резонак хушрӯй ба маза омада. салом салом дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо нағз ҳастен, сиҳат саломат ҳастен. мо ҳам бо шаки мана хеле буд ки дар ютуб набудем, саломатӣ набуд, ами касалои ковид будем, оилавӣ бугем, касал шудем, бо мақдум хеле қину вазбин гузарондум. хай мана бо ҳозир хеле хубтару нағзтар ҳис кардистам, худма бо уста ба ютуб баргаштам. вақте ки чӣ хел маза набошад тамоман на ютуб набудам, на ягон хел видео сёмка мекардам. ин видеои ма пештара ягон 2 ҳафта пеш шайда мо ҳозир иҷа омадем кати шавару магазини алафӣ, ами алаф гиёҳҳо ҳозир мана чӣ хеле ки дидестед. иҷа равған маслао ҳастай, ҳар хел маслаои нағзи шифодиҳанда бигем. алафҳои ҳар намуд ҳастай, барои ҳар хел касало ҳастай. мо иҷа чанд бошид мегирем барои жулудка, барои баджулудка хеле фоида мекунам. мисол дорое ки духтур менависа мо мехӯрем, фоида намекуна, ба мо омада инҷа чанд бор алаф гирифтагием, амхел ранги чой боридам мекарда, мехӯре як мо думо волни амхел нағз меша, фоида мекуна. иҷа бо асал дора, намхел чанд намуд асал дора. уқа нағз видео накардам, хел кам кам кардагим, ба қадри имкон соҳибош дая ки намефора гуфта амхел тиқа сёмка кардам. ҳар намуд доруо доранд, хеле прополисо доранд, чанд намуда ҳар хела. иҷа мо омадем яду хел алаф гирифтем барои щитовидный железам, барои иммунитетам асал гирифтем камтар, хел якта баночкаша. рости гап асалош ҳар хелае, асали амхе банкои 3 литраш 1000 сумаям дора. ана иҷада контейнерода ҳар намуд асала ё бо нархош дигай қиматтаракан. намхе дӯстони азиз, ҳамҷа камтар хостам навор кунам, ба шумо нишон диҳам. иҷада мебинен ҳар хел баночкаҳои ай дарахт сохтагӣ тарошидагиян, барои чхеле ки магазинчи худаш фаҳмонд ёдам мумкина ки асал андозем. асал меандозӣ, хушроак места, кришка дора. инам хехай дӯстони азиз, ва шумо дамам хел тавсия доданем ки ами доруҳои аптека ҳар хелаша бисёр нагирену нахӯрен. ай ҳамада хубуш ки хел алафҳо гиёҳҳо кати худтона табобат кунен, 100 бор беҳтарай. як хел алафҳое ҳастае ки зборанд, мисол чанд 5-6 та алафа якҷоя кардагиянд барои махсус барои он касал. қариб ки барои ҳамаи касала доранд, давление, жулудка, ҷигар, гурда. духтаро мана дар иҷа шумо дар нишон доданиём дар видеои пештара гуфтам ки мо рынок барои куркумахарӣ омадем. ҳозир амира нишон доданем ки инаира мо гирифтем ай ҳамо рынок, инаи куркумара инаиш боша хонада буд. ира ма ай рынок ҷои приправа хеле чизо мефурӯшанд, ҳамонҷа гирифтаги будем камтар. ҳозир фарқият шуда ба шумо нишон доданиём. чӣ хеле ки гуфтам магазину дигар ҷоҳода куркумаи нағз намеёвен. куркума и бисёрам як чизи полезниайн гукне, чизи фоиданок айда барамо
тавсия метим ки фақат истифода барем. Иш боша куркумае ки ма гирифтам аз ҷои махсус чизои полезне мефурӯшанд, чизои маҳсулоти тоза. Анаиҷа нигоҳ кунед фарқиятша. Фақат рангш фарқият намекунад, маззашам фарқ мекунад. Инаи сафед мазза надора ҳечи. Иша боша кам таракшам хемехӯри мазза дора. Агар ки хоҳед барои ки бо бисёртар вай дошта боша, эффект дошта боша, ҳамин куркумара ба мурчам ҳам хела. Мурчам айми бозору магазино мурчи наз неста. Мурча кати ҳамин куркума якҷоя мекунӣ мехӯри беҳад ваяй чизи фоиданок айда. Барои иммунитет фоида дора. ҳамин одам чӣ дора иммунитет надошта бошӣ ҳама ҷот касал мешавад. Барои мо куркума худаш таҳти антиракови средства барои ҳар хел ракови клеткора мекуша. Тамоми ҳамаи одамо организмшонда ракови клетка доранд. Вақте ки иммунитет ки шиштак ракови клетка зинда мешаванд. Баъд ами куҷое ки кадом органе ки сустай слабяй сразу ҳамунҷада атака мекунанд. Барамо ба шумо гуфтестам, нишон додестам. намира мо чӣ хел мехӯрем? ма алқодам май мехӯрам. А бисёртар хубш дашками холӣ бо мурч хел овда камтар оби ширгармак да меандозем, хоҳем бо асал меандозем дрожда мехӯрем аҷоиб бота. духтаро имрӯз боша видеои мо қариб ки полни дар бораи ҳами чӣ мегӯянд ҳами дар бораи гиёҳҳо, дар бораи саломатӣ мерава. дар инҷа боша марам ҳозир ба шумо нишон доданем як-ду чизи дига. ирам боша хеле магазин харидем. чага и чага ном дора. наим хел дарахтои бирёзае ку лесода меша. дар танаи ҳамон мебурояй ранги грибай. ози мо ҳам хеле як намудша гирифтем. инҷада беғарзи ҳамун чага ҳамун гриб худаш бояд бо ду намуди дига гиёҳай якҷоя кардагиянд. ирам барои иммунитетай, барои ҷигарай, барои гурдаай, вабше барои ҳама чӣ фоида дора. асобина дар вақти ай тирамоҳ то баҳора амира чой дам карда мехӯре зурай. баъд ваяй барои зоб фоида дора. барои зоб бисёртар фоида дора. ира ранги чоям хел дамш мекунӣ мехӯри ягон хел маззаи безеб надора. ами ранги чои сиёҳай даш бамаззатарай. нам хел дӯстони азиз шумо дам тавсия метиҳам ай ҳами бигирен. ё чанд намуд мешаванд бо ҳастаи худаш холи бе хеле дига гиёҳҳо қатъи якҷоя накардагияй. ва дар инҷа мехоҳам камтар дар бораи ҳамин авёс ба шумо гап занам. ин авёс ама гирифтам барои бачаам. чӣ хеле ки бисёриҳо мумкин донанд авёс барои ҷигар бисёр хубай, хеле фоида мекунад барои тоза кардани ҷигар. ҳамин бачаам да ривоҷ да бисёр ҳамин пришиву нараку хеле чизо мебурора. 19 солаи ҳозир. мо чӣ хел бигем пириханҳои возрастае гуфта оқат чӣ накардем гуфтем худаш мегзара неки ҳамин хато будае. ҳамин ҷигарат ки чӣ набоша ҳамон вақт ҳам хеле наракҳову пришиҳо дар рӯи мисол ҳамон духтарае бачае фарқ надора бисёр мебурая. баъд ман ира гирифтам. ира ман ҳозир инам чӣ хела ира меша ширкатӣ ё ки мешава ки ови простои ови ҷӯшомадаи катӣ дам мекунишам. иам бояд 5 соат беста. ишам ҳамихе дам мекунӣ. ака ман ёра насиб боша тайёр мекунам барои ҳамин бачама. вабше барои ҳама мумкинай. барои как профилактика, барои тоза кардани ҷигар. намихе дӯстони азиз. хай авёса
Амхе ним стаканда ним литр об дам мекуним 5 соат места. Дар иҷа боша мавзир аяму чага чой дам кадистам. Инам хеле лошка кати якта андохтум. Суткачам намедунум қариб ки 1 литр ҳастай. Инам хена андохтум дружда. Ҳозир ай болош оби ҷӯш мерезему. Камтар места. Ҳамин ранги чой бори. Бушам амхе хушрӯай. Намефаҳмиша ки мисол и ягон чой нестай. Аяму чойё ки пакетикае ки чойё сиёҳ мефурӯшанд и 1000 бор беҳтарай, баъд и фоида дора. Намхе яктам хеле упаковкаш 150 рублай. Ҳастай упаковкаи калон, ҳастай майда ҳар хел. Кани бинам чхеле у тарафша. Хамон ака размери майдаша ҷамъ ку майдатар. Духтаро да иҷамора ай мактаб муҳаммадшон дарси меҳнат да хали задани будагиам ки падделка тайёр кунем, падделкаи тирамоҳӣ. Дарам камо буромадем берунда мушкили дар коира ҷамъ кадистем. Не, хали не. Не хали не жёлтиша гира, не. Нами. Теперь надо разные. А теперь будига хелар барг. Тут только все такие. Хайрафтем. Теперь надо кленовый собрать. Кленовый чхеле? Я знаю. Клен? Да. Клен какой? Мон. Амҷа намастай ҳамон. Только пальцы вместе. Вот. Все, столько хватит, а я. Идем домой.